Ассалому алайкум, ба шумо Маъмурҷон Субҳанов аз канали Маъмуру Азия. Имрӯз якшанбе қарор дорем дар бозори Чорвои ноҳияи Дӯстӣ дар ин видео сёмка кардем буқои калон, средни, якдута буқачаам аст. Видеоро то охирша тамошо кунем. Видео маъқул бошад лайк. Агар шумо дар канал меҳмон шавед, ба канали мо обуна шавед то аз видеои оянда бохабар бошед. Як эълони дигар бародаро, канали як бародара дастгирӣ кунем. Номи каналаш Сомонҷон Про аст. Як бародар нав блогерро сар кардааст. Ба каналаш дроен обуна шавед, дастгирӣ кунед. На буқаи Карпат нархаш 12000 будааст, боз савдо мешавад. Бозор то 95 нарх кардааст. Чанд сола боша братан? 2 сола нашидааст. 2 сола нашида. 915 10 01 01 45 45. Харидоро боша буқои Карпат ҳаст. Адрес киҷо? Адрес Қурбонтепа, Заргар, шаҳри Бохтар. Аспи фурӯшӣ 6 сола будааст. Аспи нар нархаш 18000 боз савдо мешавад. Бозор то 10000 нарх кардааст. Намезана охи? Номеро тавтия кан? Бузда гаранти дора 93 93 300 300 33 33 адрес Варашлобод Хумсангира Ҷалолдини Балхи. Харидоро боша марҳамат. генерал майор Асп бо номи генерал майор. Генерал майор аспи бузӣ будааст. Яке аз калонтарин буқои бозор. Нархаш 17000 будааст, боз савдо мешавад. Бозор 12.5 нарх кардааст. Буқаи 3 сола будааст. 3 сола буқа. Буқачаи навбатимон, буқачаи швед. Нархаш 10000 будааст, боз савдо мешавад. Бозор то 9000 нарх кард мега. Чай Карпат мана. На буқаи навбатимон, буқаи 2 сола будааст. Нархаш 11000 боз савдо мешавад. Он ярм килда? Бозор то 10500 нарх кардааст. Соҳиби буқа манаи братан. Хайрди мол акаба? Моли Ишбек. На буқаи навбатимон нархаш 13000 будааст, боз савдо мешавад. Бозор 11.5-12000 нарх кардааст. Моли Ишбек. Ишбек Саторов. На буқаи савдошидагӣ нархи реал не. Ҳози барака шид 8600. На буқаи навбатимон оли 2 сола шидагӣ набудааст. Нархаш 8500 сомон боз савдо мешавад. Бозор то 77 нарх кардааст. Буқаи Карпат. На буқаи навбатимон, буқаи Карпат нархаш 13000 будааст, боз савдо мешавад. Бозор то 11300 нарх кардааст. Ҳози мана савдо рафтеста. 11300 кадесодагиай додагиш нест. На буқаи навбати, буқаи Карпат нархаш 10000 будааст, боз савдо мешавад. Солша медонед? 1.5 сола. 1.5 сола будааст. Бозор то 9000 нарх кардааст. На буқаи навбатимон, буқаи Зоттори Ала. Бозори навози 13000 савдо кардааст. Додагиш нест. Пародаи расистки. Мана буқачаи навбатимон, буқачаи Карпат шведски. Нархаш 7000 боз савдо мешавад. Бозор 6200 6300 нарх кардааст. Солша медонед сини солша? Шашмоак буқача будааст, Карпатча.
93 900 чанд? Як. 901 51, 51. 51 51 ман қачаи швед Мешавадам у дай хеле бисёр. А карбатакор айҷо лоф проводиса. мешавад. Амят як ҳаме 20 миллион. на дута буқа якта зарду якта сия сини солша медонед солае будааст 2 сола буқо ин зардаш оли 2 солаам нашидааст ҳардаш 20 000 а 20,000 ҳафтаи ҳардаш 20 000 бо савдо мешавад бозор то 7.5 нарх кардааст ҳардаша якҷоя буқаи навбатимон буқаи сия нархаш 8 000 бо савдо мешавад бозор то 7 000 нарх кардааст сини солша медонед сини солша медонед сини солша намедонед ана буқа айқафуш на буқаи навбатимон буқаи карпат истуғоно ғавз зоти чанд гуфтен наҳаним нархаш бо савдо мешавад бозор 83 нарх кардааст 83 савдо кардааст 83 надодааст вале на буқои навбати буқои карпат будааст 95 нархаш бо савдо мешавад бозор 75 76 нарх кардааст ёшини биласизми ёши нечида буни bir як солаву 2 моҳ будааст бу қанча ака ишам карпат 8000 нархаш бо савдо мешавад неч қилди бозор 64 бозор нарх кардааст ёшини билмайсизми 2 сола будааст қадиш майдо 2 соланики буқаи навбатимон буқаи калони сия нархаш 9000 будааст буқаи 2 сола гуфт 84 бозор нарх кардааст 8400 бозор нарх кардааст на буқаи карпат буқаи швед мана зоти устуғони ғавз 93 ина ози савдо кардааст мана братанон 93 кардааст ина буқаи навбатимон буқаи швед Savdoda nemешавад нига. 8500 бо савдо мешавад бозор 77 78 нарх кардааст чай швед ина буқаи навбатимон буқаи сияи калон нархаш 97 бо савдо мешавад бозор ровна 87 нарх кардааст 1000 сум поён ай гуфтаги нархаш буқаи навбатимон буқаи калони хароб барои бастан нархаш 7500 бо савдо мешавад бозор оли чӣ накардааст унаи хафош буқа харобтар yetti yarim dedingiz a 7500 budaaст нархаш бо савдо мешавад бозор 67 66 нарх кардааст сини солша намедонед хай хафомана хай сия хушрӯ буқачаи навбати нархаш 65 а 65 бо савдо мешавад бозор 53 54 нарх кардааст сини солша медонед якним сола буқача будааст ина буқачаи швед нархи 63 будааст бо савдо мешавад бозор ай 55 то 57 нарх кардааст сини солша медонед сини солша намедонед ина буқача ай кафош ина буқачаи ёш 6 будааст нархаш бо савдо мешавад ардашам гургсвед карпат пародаш бад нест бозор 55 нарх кардааст ардашам 55 11000 да ардаша пурсидай ина буқаи навбатимон буқаи калони хароб барои бастан нархаш 7000 бо савдо мешавад бозор то 58 нарх кардааст ина буқача ай кафош бунсиам сизданма қанча бу
Necha qildi bozor? Qildi, ha? Mana bu qachay kabut. Bozor 41.50 bozor narxi qarasdi. Qachay kabuta. Va bu qachay shved, shashmo bu qacha budast. Narxi 5000 bu savdo meshava bozor. Kilo haftaning narxi qarasdi. Budagi ishni. Qachay shved.